А твой человек, он всегда будет рядом, даже если на ушко прошепчет, что ты не права, потому что это твой человек. Салом алейкум, бародарони азиз, дилоҷон, хуш омадем ба канали ма Баҳромедия 01. Нигоҳ ку, бародари азиз, ё мошинанд, ё бобои барфӣ нестанд, ё на самом деле ина ЖЛ ай. Дидя, ЖЛ бо даболош 43 шидагиай уже. Нигоҳ, чанд қа баланд шидагиай. Ина 223 ай, нигоҳ, чӣ хеле шидагиай мордаш. Бароям, бародари азиз, биен, мошинатона барем. 2 рӯз пас финали бозӣ, ровно ами 6-7 ҳазор билети дигаш мондагиай. Ба бисёр бародаро гуфтанд, ки чӣ гуфтан, гуфтан, якҷо бугӯ. Исфара Чорқишлоқ. Исфара Чорқишлоқи чор чӣ? Чорқишлоқ гуфтан. Чорқишлоқ. О, иш гибрид ай, заводи чи дуҷа ина. Нигоҳ ку, бародарои азиз, барои ҳами хай, салом алейкум о мардуми Исфара. Нигоҳ ку, бародарои азиз, ҳами дар поёни номеро карта, Ватсап, нархи билет 1000 рублай. Ҳами ҳафта бозиша смело мезгаронем, я ҳаракат дига мекунем, я дастгирӣ мекунем. Хай, смело ҳозир бо мерем, мошинора масалан хеле души съёмка мекунем, оҷа ҳамаша тоза кунем. Боз ман нишон додим барфотона, оно мошинчара дидан, уна метова пеш кура метова. О, тофтес. 100%. Ӯ хеле гарениёи гарениёш 2018 шай, вообще ранги ами и калоншай, майдаш. Хай, чӣ гуфтаниём, я смело дига дастгирӣ мекунем, зиндагиро хеле мисли барф сап сафед мекунем. Нархи билет 1000 рубл ровно, ҳамин 6-7 ҳазор дона билетш мондагия. Любой хай билет бигӣ, мебинӣ. Худованд ҳаматан нигаҳбон боша. Бародарои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, мақсад ки шоҳҷоиза хона ҳай, дуюм шоҳҷоиза 223, сеюм ЖЛ. Хай, хеле мақсад ҳардуш як хеланда, мақсад нархошон, хай, ЖЛ қиматтарай. Бо як галаи дига мошин ина ира. Хай, ҳозир мегум барои чӣ мондем. Мақсад ира, мақсад бозии оянда насиб. Сум гибрид и худаш, мақсад ки пулш дода мешава. Ҳай, ку биё, БМВ-ра хай диде на, БМВ на самом деле БМВ ай. Ҳазор раҳмати калом барои дастгириҳо. Хай, уже ҳами ҳар рӯз видео кайсем, худтон дидесем, ки мақсад моро мехоҳад, ки тез ҳами бозии нӯҳ ҷамбаст шавад. Чанд қа ҳами тез билет буча, ҳамун қа тез ҷамбаст, ки ма дар плюсай. Мақсад чем мақсад махм тоқаем, чем ма 200 000 одам ҷавоб додан: кай бозӣ, кай бозӣ, кай бозӣ? Ма тез буча, ма дар ҳамун қа выгодный. Ҳазор раҳмат барои дастгириҳо, барои поддержка ҳамада. Хай, инаи барфи мақсад Тоҷикистонда якум бор зад, мақсад дар чанд соли ахир, дар чанд сол Тоҷикистон чанд сантиметр гуфтан? Ҳамакта поён фуро. Хай, кавжи гарени баъд зад, уна хитон бинен. Ҳай, биё, ҷамо чиба, ҳай, биё, рыска. Ҳамин одаме ки мошина ҳай карда наметавона, илтимос, мошина ҳай накунен. Мошиниш накунен. Ҳай накунам, ки мо бесам. Хай, короче, кадом нафаре ки билет гира, метавона хел ЖЛ-ро уна ишон те, бобои барфира. ЖЛС ё ЖЛС гуфтам. ЖЛС 123. О, хай, подаркай тай барф монда. Хай, ё ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Я ҳаракат кунем, бародарои азиз. Гуфтум ку, ҳамин 6-7 ҳазор билет мондагия. На дар пои номеро карта, Ватсап, ай шӯхӣ беран, хотири мо як билети дига. Мақсад ҳамин одамое ки билет доранд, 15 000, 16 000 билет уже рафтагия. Ҳамин одамо агар якдонаи дига билет бигиранд, якдонаи дига, худашон облу акбар ҷамъбаст мешавад. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Баъд айбозии дуҳазорат, айбозии 500 рубла бисёр пурсидесен, ки ака, чиба видео намекунӣ, чиба видео намекунӣ? Ман дар Тоҷикистонум, 3 рӯз пас омад, 3-4 рӯз пас мақсад Москва мерем, бо дар пеши мо мезгаронем бозии ЖЛ-ра, бозии катежа, бозии ныҳа мақсад мезгаронум, пул мулша меспорум, хонаро меспорум, мошинаро меспорум, сечкаро меспорум, 10-та сечкара. Баъд мерам Москвада, бо бозии уша мезгаронум. Баъди гапзани кулача видеош мебирояд. Кадоме ки мехоҳад, ки ай Москва Кемри 6, Киа 2022, Кемри 2, хай, чорта дига Мерседес, бо як галаи дига мошин мақсад мехоҳад, мақсад аз Москва мошинош метавонад ҳозир билетша харидорӣ кунад. Баъди гапзани кулача видеош мебирад. Нархи билеташ 500 рубла. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Илтимос, лайк, подписаться. Бо чи?